дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. эълони рӯзи иди рамазон ва вақти намоз дар тоҷикистон. масъалаҳои рушди ҳамкории иқтисодӣ байни тоҷикистон ва созмони ҳамкории иқтисодӣ баррасӣ гардид. ба собиқадори меҳнати 93 сола медали 80-солагии ғалаба супорида шуд. санаиси 1 март дар тоҷикистон истироҳатӣ аст. ҳунари балети тоҷикистон дар Париж муаррифӣ мегардад. ҷадвали баргузории бозиҳои тими миллии занонаи футболи тоҷикистон маълум шуд. дар тоҷикистон хатари сел ва фаромадани тарма то санаиси 1 март боқӣ мемонад. саид мукаррам абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон, бо имзои як қарор рӯзи баргузории иди рамазонро расман санаи 30 март муқаррар кардааст. қарори шӯрои уламо санаи 27 март қабул гардид. дар ин бора кумитаи динии тоҷикистон ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ додааст. мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи институти астрофизикаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, рӯзи иди Саиди Рамазон дар кишвар ба рӯзи якшанбе, яъне санаи 30 март рост меояд, гуфтааст Саид Мукаррам Абдулқодирзода. ҳамчунин аз кумитаи дин гуфтанд ки вақти баргузории намози ид соати 6:45 муқаррар шудааст. манба афзуд имом хатибон вазифадор шуданд ки барои расонидани кӯмаки моддӣ ба муҳтоҷону ниёзмандон, инчунин пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ва сарфаю сариштакорӣ намунаи ибратии дигарон бошанд. ёдрас менамоем ки тибқи ҳисоби исломӣ соли равон нисоби закот 36 000 сомонӣ муқаррар шудааст ки 900 сомонӣ аз он закот дода мешавад. барои онҳое ки узри шаръӣ доранд, яъне ё беморанд ё пиру бо сабабҳои дигаре рӯза дошта наметавонанд, додани фидяи савм маслиҳат мешавад. масъалаҳои рушди ҳамкории иқтисодии минтақавӣ ва тақвияти муносибатҳо байни Тоҷикистон ва созмони ҳамкории иқтисодӣ, бахусус дар самти густариши ҳамкории молиявӣ ва бонкдорӣ байни мамлакатҳои аъзои созмон дар мулоқоти вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода ва дабири кулли созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷидхон баррасӣ гардид. дар ин бора Амид Ховар бо исинод ба Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. зимни мулоқот Асад Маҷидхон барои таҳкими ҳамкории бисёрсамтаи ташкилоти бонуфуз бо Тоҷикистон ҳамчун давлати фаъоли созмони ҳамкории иқтисодӣ сухан гуфта, барои густариши ҳамкорӣ дар самтҳои рушди савдо ва сармоягузорӣ, нақлиёт ва энергияи барқароршаванда изҳори омодагӣ намуд. сафири Русия дар Тоҷикистон Семён Григорьев медали 80-солагии ғалабаро ба собиқадори меҳнат Екатерина Леонидова, ки дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад, тақдим намуд. бояд гуфт ки дар ибтидои солҳои ҷанги бузурги ватанӣ Екатерина Леонидова ҳамагӣ 10 сола буд ва аз рӯзҳои аввал ҳамроҳи дигар фарзандони деҳот барои ҷабҳа кор мекард. ҳамагӣ пас аз 2 сол ӯ тарошкориро аз худ кард ва дар як корхонаи низомӣ кор кардааст. ҳоло Екатерина Леонидова 93 сола аст. солҳост ки дар Душанбе зиндагӣ мекунад. баъд аз хотима ёфтани ҷанги бузурги ватанӣ, ӯ дар корхонаи ётоқонбарории, яъне подшипник Куйбышев корашро давом дода соли 1957 ҳамроҳи шавҳару фарзандонаш ба Душанбе кӯчид. дар ин ҷо солҳои зиёд дар фабрикаи Гулдаста ҳамчун дӯзанда кор карда, барои камёбиҳои меҳнатиаш бо ордени нишони фахрӣ мукофотоида шудааст. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 31 март рӯзи Душанбе рӯзи истироҳатӣ эълон шудааст. ин бо назардошти он ки иди Рамазон санаи 30 март, яъне рӯзи якшанбе дар рӯзи истироҳатӣ таҷлил мешавад ва тибқи қонун санаи 31 март рӯзи истироҳатӣ мебошад. мувофиқи қисми 5 моддаи 89 Кодекси меҳнати кишвар, агар ид ё ҷашн ба рӯзи истироҳатӣ рост биёяд, аввалин рӯзи кори пас аз ин рӯз истироҳатӣ аст. тибқи қонун дар бораи рӯзҳои ид, иди Қурбон дар Тоҷикистон истироҳатӣ аст. аз Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтанд ки санаи 31 март дар тамоми муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷумла макотиби миёнаву олӣ рӯзи истироҳатӣ мебошад. ин рӯз дар дигар муассисаҳои давлатӣ ҳам истироҳат эълон шудааст. хонандагони мактаб ки бо дар назар дошти таътили баҳорӣ ва иди Наврӯз аз 21 то 30 март истироҳат доштанд, ҳамакнун санаи 31 март низ истироҳат карда аз 1 апрел ба мактаб мераванд.
дар театри ҷумнаис Мери Белли Париж намоишномаи театрии ҳунармандони театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ таҳти унвони «Дивертисмент» баргузор гардид. Чорабинии мазкур дар ҳамкории театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо ташкилоти Френс, ЮНЕСКО, Арт, Культур ва Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Фаронса баргузор гардид. Ҳунармандони тоҷик дар саҳнаи ин театри қадимии Париж шоҳкориҳои балети тоҷик аз ҷумла «Шопенинаи бузург», «Дон Кихот», «Фавораи боғчасарой», «Илҳом аз Осиё» ва «Каприз Паганини» намоиш дода санъати балети тоҷикро пешкаши ҳаводорони асилӣ балет гардонинданд. меҳмонони чорабинӣ ба шарофати ин маҳфил бо санъату ҳунари муосири мардуми тоҷик ошноӣ бештар пайдо карданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ҷадвали баргузории бозиҳои тими миллии занонаи футболи Тоҷикистон дар марҳилаи интихоби ҷоми Осиё 2026 маълум гардид. Бар асоси ин ҷадвале ки Конфедератсияи футболи Осиё тасдиқ ва эълон кардааст, бозиҳои мунтахаби бонувони Тоҷикистон ба таври зайл хоҳад буд. Санаи 29 июл Тоҷикистон Кореяи Шимолӣ, санаи 2 июл Тоҷикистон Фаластин ва санаи 5 июл Тоҷикистон Малайзия. Ҳамаи ин рақобатҳо ва бозиҳои гурӯҳи H ки Тоҷикистон ҳам шомили он аст дар шаҳри Душанбе сурат мегирад. ғолиби гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки аз 1 то 26 марти соли 2026 дар Австралия баргузор мегардад роҳ меёбад. Хабар медиҳад Азия Плюс. дар Тоҷикистон хатари сел ва фаромадани тарма то санаи 31 март боқӣ мемонад. дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда бо истинод ба Оҷонсии об ва ошносии кишвар хабар медиҳад. ба гуфтаи манбаъ то ин сана дар роҳҳои кӯҳии Тоҷикистон махсусан дар вилояти Суғду Хатлон ва шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ эҳтимоли фаромадани тарма вуҷуд дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз ронандагон хостааст ки то санаи 31 март аз ҳолати роҳҳо пешакӣ огоҳ шуда нақлиёти худро бо таҷҳизоти лозимӣ муҷаҳҳаз кунанд ва дар қитъаҳои хатарнок фосилаи ҳаракатро риоя намоянд. ин ниҳод ба сокинони минтақаҳои кӯҳӣ тавсия додааст ки аз сайру гашт дар кӯҳҳо, шикор ва моҳидорӣ худдорӣ карда, ҷойбор ва заҳбурҳоро аз партоб тоза намоянд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.